Портер 2 соли барориш 2015, мотор 133 CRD дӯстон. Ранг саф сафед, документош ҳай дӯстон. Ин ҷои борти мошин, ин сасани балон, диска балон дар ҳолати хуб. Ин тагаш сандуқ бандуқ кимсиё мегӯяд, хеле гап корош ҳайде дӯстон. Ин намуд аз қафои мошин, қафоашам дар ҳолати хуб, мошинчи худаш сасаниш идеальный. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Якта якта лайка мезанем, видеои то охир тамошо мекунем. Ман дӯстон, дохили салон ду электроина ва инҷо минибарам доштааст дӯстон. Ягон ҷои дур баретон, ягон чизтон монда, обу поботон хӯрда метон. Коробка механика, магнитофон, кондитсионер ҳай. 125 000 сомон гуфтасам, боз муомила мешавад дӯстон. Портер бозори Хуҷанд нафар дорад. Биёитон, аз наздик дида, маъқул шавад, савдо кара, нархи дастрас бигиритон. Ман дӯстон, Портер 2 соли барориш 2012, мотор 126 CRD дӯстон. Документош ҳамааш 100%, бехавотир, ранг сап сафед. Ман ин сасани бортои мошин, ҷои бортошам тоқ тоза, бесараф. Ин сасани балонои мошин метагай моторо бено соатча хатака кор кардааст. Ин намуд аз қафои мошин. Солҳои сали кӯҳнатар бошам, солҳои 2012. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электроина, салонҳо топ тоза, кузовшанда кораш нест, коробка механика, магнитофон, кондитсионераш ҳай. Пробег 197 ҳазор дӯстон. Нархша 120 ҳазор сомон, боз савдо мешавад дӯстон. Телефонон барои тамом 92 810 99 70, занг занитон, боз савдо мешавад дӯстон. Ягон саволтон бошад оиди ин мошин, ба номери телефон занг зада, маълумоти бештаре гиритон. 120 ҳазор сомон, боз савдо мешавад. Портер 2 соли барориш 2017, вагонный, мотор 133 CRD дӯстон. Документош аяка, документош салона ва ин сасани бортҳои мошин, ин сасани балоно, диска балон дар ҳолати хуб ва ин тегаш дӯстон. Портер мефаҳам, нигоҳ мена, бинитон, маъқул шавад, битон мошин Портер бозорда дӯстон. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электроина дӯстон, коробка механика, магнитофон, кондитсионер қоидави, мультирул дӯстон. Маъқул шавад, биёитон Портер бозори Хуҷанда. Обязательно якта якта лайка мемонем, видеои то охир тамошо мекунем. Нархша 138 ҳазор сомон гуфтасиям, боз муомила мешавад дӯстон. Документош ҳай. Телефон барои тамос 92 733 00 39, занг зентон. Оиди ин мошин саволтон ягон хел бошад, дигар соҳиби мошин бетитону ҷавобатонро гиритон дӯстон. Портер 2 соли барориш 2016, мотор 133 CRD дӯстон. Документош ҳаян ако, документош ҳамааш 100%, нав ба нав. Ин ҷои борти мошин, мисасани балонои мошин, ин тагаш. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман дӯстон, дохили салон ду электроина, коробка механика, ана магнитофоношам ҳай дӯстон, мультирул бо. 130 ҳазор сомон гуфтасиам, боз савдо мешавад. Телефон барои тамос 92 776 00 35. Ягон хел оиди ин мошин саволтон бошад, занг занитон, маълумоти бештар ақли соҳиби мошин гирифтон дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем, видеои то охир тамошо. Ман дӯстон, Портер 2 соли барориш 2015, вагонный, мотор 133 CRD, автомат дӯстон. Портери ман ягон каса автомат дако бошад, биёитон, автоматаш. Ин ҷоҳои борти мошин, мисашани балонош, ин тагаш дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Документаш ҳая, ака? Документаш ҳамаи солона. Ва ҳазу, мана, дохили салон ду электрооина, инҷо минибар ҳай, дӯстон, коробка автомат, магнитофон, кондитсионер қоидавӣ кор мекунад, дӯстон. Мана, биёитон, мана, боз аз наздик дида маъқул карда гиритон. Нархаш 120 000 сомон, боз савдо мешавад, дӯстон. Документош, самый главный, ҳай, солона. Телефон барои тамос 92 863 33 63. Занг занитон, ягон хел оиди мошин саволтон бошад, гиритон аз соҳиби мошин. Ман, дӯстон, мошин мо Портер 2, соли барориш 2011, мотор 126 CRD, ранг сабсвет. Ин ҷои борти мошин, дӯстон. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин состояни балонаш, состояни балонаи мошин дар ҳолати хуб. Ин дохили салон ду электроина, инҷош мандарин, салони мандарин мегӯяд, ман намедонам, короче. Коробка механика, магнитофон, кондитсионер қоидави, дӯстон. Пробегшон 270-та. Нархи мошин 115 000 сомон гуфтосиам, бо савдо мешавад, дӯстон. Мошин бозори Хуҷанда қарор дорад. Биёитон, мана, аз наздик дида маъқул ка савдо ка, нархи дастрас ка дигиртон. Лайка фаромӯш намекунем, видеои то охир тамошо мекунем, дӯстон. Портер 2, соли барориш 2015, мотор 133 CRD. Ман, дӯстон, мани состояни ҷои бортои мошин, ин состояни балонош, мани тагаш, дӯстон, сандуқҳо ки зиён мегӯянд, портер фаҳма, худашон мефаҳманд, хеле гап кардам. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Видео обязательно якта лайка мезанем, видеои то охир тамошо мекунем, ёр дӯстоб равон мекунем, портер хароб бошанд, аз нарху нави портер бохабар шаванд. Ду электрооина, ана электрони оиначаош, се коробка механика, магнитофон, кондитсионер, дӯстон, мультируль. 125 000 сомон гуфтосианд, боз мошин савдо мешавад. Мана, биёитон, мошин бозори Портер бозори Хуҷанда қарор дорад. Биёитон, аз наздик дида маъқул шавад агар, савдо карда гиритон, дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем, видеои то охира тамошо мекунем. Ман, дӯстон, Портер 2, соли барориш 2016, мотор 133 CRD. Мошин портерчи хушрӯ обзор мекунем, то охира тамошо кунедон. Мен состояни ҷои бортои мошин, мен состояни балонош, дӯстон, мана, балоношам дар ҳолати хуб. Мани тагаш, сандуқ пандуқ эсиёсдор. Ба фикрам, документош ҳай, ҳозир портеронда ҳамашанда документош ҳай. Неше напусиям, рости гап, хиёлам ба ҳай, хайга маъқул шавад, ҳозир пуста метиҳам. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электрооина, коробка механика, магнитофон, кондитсионер қоидави, дӯстон. Мана, чӣ дӯстон, мультирулаш нест, рулои вай ҳамту растой. Документош ҳай. Нархаш 125 000 сомон, боз савдо мешавад. Па номер телефон занг занитон, оидаи мошин саволтон бошад, аз худи соҳиби мошин гиритон, дӯстон. 92 761 70 75 ё ин ки 92 722 21 49 занг зада, ягон хел саволтон бошад, аз худи соҳиби мошин гиритон. Лайка фаромӯш намекунем, дӯстон, якта якта обязательно лайка занитон.